натавонист натиҷаи хуб ба даст оварда. Муҷовид Шовайсуддинов ва рақами 9 Абдуфаттоҳи Худойдодзода сармураббии дастаи наврасони Тоҷикистон Аҳлиддин Турдиев аст. дӯстони арҷуманд ба даст оварда. ҳоло ҳамлаи мо аз канори майдон идома мекунанд. мутаваҷҷеҳ мешавем Шовайсуддинов инҷо тӯбро мегузарад ба ҳамдастаи худ ва аввалин зарба аз ҷониби Аббос Андале. имконият барои беларусҳо буд. Алиҷони Айнӣ натавонист зуд тӯбро гирифта ва ҳамин тавр ҳисоб кушода мешавад. дӯстони арҷуманд дар ҳамин мавқеъ чанд футболбози мо муқобилият нишон дода натавонист ва ҳамин тавр беларусҳо ба задани гол даст ёфтанд. ҳисоб кушод имконият ҳаст барои бозингарони мо, барои иҷроши зарба иҷро мешавад ва гол! 1-1 дӯстони арҷуманд тӯбро нагирифт ва гузошт ки Аббос тӯбро соҳиб шавад ва ҳамин тавр зарбаи задаи анҷом додан ҳаст. ва боз ҳам бартари бозингарони мо Хусрав Тоҳиров буд. акнун ирсоли тӯб ба ҷарима гофоз бубинед чӣ гуна голи зебо! гол! дастаи Беларусро баъд аз партоби Кабир Салимшоев рахна кард ва дарвозабону дифогари фурсат ҳаст барои бозингарони мо. зарба бояд иҷро карда шавад. зарба ва гол! ҷони Фаррухзод ин ду футболбозе ки ҳоло ба майдон омаданд ба голи сеюм тавонистанд саҳми арзандаи худро гузошт. партоби Кабир Салимшоев ва пеналти муқобили Амирҷони Фаррухзод вайрон шуд. воқеан ҳам хуб бозӣ карду. яъне ту зарбаи Амирҷон ва гол. ҳисоб 4-1 ба нафи бозингарони мо. муаллифи голи чаҳорум Амирҷони Фаррухзод. аҳсанд. воқеан ҳам ин бозингар баъди ба майдон омаданаш ҳофизаи Тоҷикистонро умуман хуб омӯзад ва ҳамин таври мо ҳамеша дар ҷоми рушд ва ҷоми президенти Қазоқистон бозӣ мекунад. дастаи гуна то ҳуҷумро идома медиҳад. Сунатулло Азизов бояд пас бидиҳад ба канор. вале ҳамлаи мо идома мекунад. дӯстони арҷуманд зарбаи намедонам кадом футболбоз буд бо суръати баланд қора ҳунарнамоӣ мекунанд. беҳтарин мунтахабҳо дар он ҷо аст ва Беларус ҳам футбол аст бинояд рушд кардааст ва бисёр имконияти хуб ва голи панҷумро ҳам метавонистем бубинем. дӯстони тири дарвоза кӯмак кард. Хуршед Давлатзода бисёр хуб тӯбро ҷониби дарвоза равон кард ва Сунатулло рӯҳияи болида ҷанбаҳсро гузашта гирифтанд. дӯстони арҷуманд муборак бошад ба дастаи наврасони Тоҷикистон, ба тамоми ҳаводорони футболи тоҷик.